бино ба маълумоти агентии обу ҳавошиносии кишвар шабонарӯзи наздик дар ҷумҳурӣ ноустувории боду ҳаво дар назар дошта шуда боришот дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддат хоҳад буд. раъду барқ ба амал меояд. боридани ҷола низ аз эҳтимол дур нест. рӯзҳои 3-4 майи соли ҷорӣ дар минтақаҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳҳои ноҳияҳои тобеи марказ вилоятҳои хатлон ва суғд сар задани зуҳуроти селӣ хусусияти маҳаллӣ дошта пешгӯӣ карда мешавад. боришоти борон ва номусоидии боду ҳаво то 6 майи соли 2022 идома меёбад. дар робита ба номусоидии ҳаво ва боришоти пешгӯишаванда кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон аз сокинон бахусус бошандагони деҳотҷойҳо доманакӯ хоҳиш менамояд то ин ки чораҳои пешгирикунандаи ҳодисаҳои нохуши табииро ҷиддӣ бигиранд ва қоидаҳои бехатариро низ риоя намоянд. дар ҳифзи саломатии хеш ва нигоҳубинии фарзандони худ беаҳамиятӣ зоҳир накунанд. طبق معلومات агентии обу ҳавошиносии кишвар бояд қайд намуд ки то 6 майи соли ҷорӣ дар ҳудуди ноҳияҳои доманакӯҳ ва кӯҳсор боришоти шадиди борон пешгӯӣ карда шуда истодааст ва дар ин замина бояд қайд намуд ки баландшавии ҳарорати ҳаво ва боришоте ки мешавад эҳтимолияти рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили баландшавии сатҳи оби дарёҳо, фаромадани тарма, фаромадани яч, сангрезиш ва аз он ҷумла омадани селҳои хусусияти маҳаллӣ доштаро хеле зиёд мегардонад. дар баробари ин барои ронандагон ва мусофирон барои рух надодани садамаҳои нақлиётӣ ва дигар ҳолатҳои нохуш тавсия дода мешавад ки аз сафар ба минтақаҳои дурдаст ба кӯҳӣ мавзеъҳои хавфнок дар ин рӯзҳо худдорӣ намоянд ва пеш аз сафар ба ҷои маконе маълумоти зарурӣ дар мавриди чӣ гунагии ҳолати роҳҳо ва боду ҳаворо дошта бошанд.